Салому алейкум, бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, лайк занитон, подписаться фаромӯш накунтон, бародаро. Манам якта ҳавлии фурӯшӣ. Мана, бисмиллоҳу раҳмони раҳим. Дараш шумо медароем, бародаро. Бародаро, инҷа дарвозахона. Инҷа дарвозахона, бародаро. 3 сотих, бародаро, 3 сотих хона. Мана, ин тарафи дар дораи дасти ростанда мета хонаи калонаи меҳмонхона, ин дасти чаппанда меҳмонхонаҳай, бародаро. Мана, дута хонаҳай. Ана, бародаро, бо якти дига хона ба даҳлезашай. Ин хона инаш даҳлез бо меша хонашай. Мана, бародаро, хона ба даҳлезаш ҳисоби як дар, ду дар, се дар хона ба даҳлезаш, бародаро. Хонача майди як 3 сотиқа. Мана, мана, 3 сотиқа, бародаро. Ана, он тарафи берунаш, ман тарафи ҳоҷатхонаи ваяш он тарафанда, бародаро. Инаш кухни, корбаст намекунад, кун кухни, бародаро. Мана, рӯи ҳавлӣ, рӯи ҳавлинда себашай, зардолушай. Ана, себу зардолу, олучую ангур. Мана, бародарҷону, ана, ин аз тарафи дарвозахона, бародаро, аз тарафи дарин дарвозахонаи мана бентон. Акун ин хона соҳибишон не, бародаро, барои ҳамин ман зе кардам, дар ин хонаашон нишон намедиҳам. Хонаҳо ду дар хонаи хушро нав кардагӣ, бародаро. Нархаш, бародаро, 600 000 сомон, бо савдо мешавад албатта. Ин гуфти ман ҳисоб не, бародаро, бо ҳар хел гапҳои назони қимату интию айту нагӯйтон. Ин гуфти ман ҳисоб не, 600 000 сомон, бо савдо мешавад. Ин соҳибишон не, бародаро, ман ки гап мезанитон, нархашо ман ба гуфтагӣ соҳибишон, ман ба телефон мекунтон, номари мана ҳама медонад албатта. Телефон мекунтон, ман ҳамеша, худо хоҳад агар, шумо ба хушрӯ мефаҳмонам. Бо битон, бо худо хоҳад, калити хона дасти ман, ман бо овора нишон медиҳам. Барои дастгириётон якҷаҳон ташаккур. Якти лайка занитон, подписаться фаромӯш накунед. Аз шумо ҳеҷ чи намебарад, бародаро. Якти лайка занитон, як подписчикои Исфара як дастгирӣ кунтон, ки як подписчико хезад. Барои дастгирӣ миннатдор. Худо нигаҳбонатон бошад, бародаро. Дар амони Аллоҳ.